Бобои Сафаралӣ Файзалиев санаи 9 майи соли равон ба синни мубораки 100 қадам мегузоранд. Мавсуф иштирокчии Ҷанги Бузурги Ватанӣ буда, рӯзҳои пурдаҳшатро паси сар кардааст. Барои дифои ватани хеш синаи худро сипар намуда, ҷони хешро чандин маротиба зери хатар Ман гузоштааст. Гвардия младший сержант, гвардия сержант, пулемётчик первый номер Файзалиев Сафаралӣ дар муҳорибаҳои Ҷанги Бузурги Ватанӣ, яъне дар соли 1943, панҷ фронт ба ҳуҷум гирашагем, яъне ки летний наступательный период войска советской армии на территории Курской дуга и Белгорода и другой шаҳрҳо дар ҳамон ҳуҷум иштирок карда, панҷ ҷам аз тир ран шудагием, аз тири душман, чунки ман пулемётчик противник доимо аввал ҳаракат мекард, пулемётчика нест нобуд кунам. Барои ман мара панҷ маротиба зада маҳдур кард аз як полк. Ман худам танҳо зинда мондам. Вақте полкҳои дигар ақиб омаданд, он там аз ин живот аҷаб хуб зинда мондаӣ ва ба тар рафти ин ҷангҳои моро. Сафаралӣ Файзалиев 9 майи соли 1923 дар деҳаи Хосами ноҳияи Балҷувон ба дунё омадааст. Бо оғоз гардидани Ҷанги Бузурги Ватанӣ ӯро дар синни 18-солагӣ мисли дигар ҷавонони ҷасури ватан ба сафи артиши Шӯравӣ даъват намуданд. Лекин ҳама шикам пом пури чодон пури об шуд, ба шикамолак ҳама шавда омам. Куҷо не, ҳамагӣ як метр, ним метр баъдо баъдо ра мегардем. Помогите, помогите, гуфтем, помогите, я солдат советский, помогите, я солдат советский. Баъд омад як офицер, як солдат, як гражданин Украина. Баъд фармон дод, ки ира бигиред, барем. Бобои Сафаралӣ барои хизматҳои ҷангиаш бо ордени Ҷанги Ватанӣ дараҷаи дуюм, медалҳои «Барои меҳнати шоён», «Бахшида ба 25-солагии Ғалаба», «Бахшида ба Жуков» ва дигар мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ гардидааст. Омад Файзалиев, бира почта, почта бигир, намегири пул, ба ман чӣ пул аст? Ма ма киҷо медам ма пул? Ошибка чи аст? Бада ки пул мекунам? Гуфт, ки чи худ рахтай барои пон, барои худ пон, ма хун худ худма бихарам, гуфтам, хати ҷангкам и ҳарама, гуфтам, намехарам, гуфтам, ма хунам рехта барои ватан, барои хун пул намегирам, намехарам. Ман ҳамон ҷавон ки нун даразара, ман нафақаи ҳамон пулам нагирифтам. Ина вақте ба пирсолӣ биромадам, ина нафақаи пирсолӣ мегирам. Эмомалӣ Раҳмон, Худо сок саломат, ҳаёти беҳтар муяссар гардад, ба мо кӯмакҳои нақд мерасонанд. Ҳад бо шукр, миннатдорем. Мо ин кӯмакҳоро фаромӯш накунем. Худо амри дароз ба баракат, ба мамлакати мо тинҷ бошаву дига ҷанга набинем. Бисми Аллоҳ акбар.